ассалому алайкум дӯстон, хуш омадем ба шабакаи мо. Дар ин навор барои шумо тозатарин ва муҳимтарин хабарҳоро аз ҷаҳони ММО мода кардем. Шумо бошад моро бо лайк ва комментариҳои худ дастгирӣ кунед. Мо бошад наворро оғоз мекунем. Доруҳое ки айни замон шумо дида истодаин доруҳои гиёҳии босифат аз ширкати шифофармо мебошад, ки шумо имконият доред ки ҳамаи ин доруҳоро бо нархи арзон дастрас кунед. доруҳо барои хунукзадагӣ ва қавӣ кардани мардонагӣ, барои фарбе ва харобшавӣ, барои ришу мӯйсарбарорӣ, барои дарди дил, дарди мушакҳо ва ҳамчунин равғани сиёҳдона, ки пайғамбар саллаллоҳу алайҳи васаллам гуфта буд ки ба ғайр аз марг ба ҳамаи дигар дардҳо даво мебахшад. худи ҳозир ба номерҳои дар рӯи экран буда занг зада доруҳои даркории худро харидорӣ кунед ва ҳатман аз номи канали Паҳлавон гап занед. ҳамин гуна шумо ҳам доруҳои даркории худро ба даст меоред ва ҳам канали моро сахт дастгирӣ мекунед. Тобови ҷангори вазни сабуки UFC Арман Царукян гуфт ки аз муҳориба зидди чемпиони пешина Чарлз Оливера чӣ интизор аст. барои ман ин муҳорибаи принсипӣ нест. дар муҳорибаи мо довталаб барои камарбанд маълум мешавад. тӯли чанд сол аст ки ман ба сӯи ин ҳадаф рафта истодам ва ман ҳамон довталаб шудан мехоҳам. аз зарбаи сахти Чарлз Оливера эҳтиёт кардан дар кор ва боз ӯ дар замин хеле сахт аст. аммо ман тайёрӣ ба он дида истодам ки ҳамаи яроқҳои беҳтарини ӯро бекор кунам, гуфтааст Арман. ва дӯстон, бояд гуфт ки муҳориба байни Арман Царукян ва Чарлз Оливера рӯзи 14 апрел дар турнири UFC 300 ба нақша гирифта шудааст ва боз дар ин турнир муҳорибаи Ҷастин Гейҷ зидди Макс Холлоуэй баргузор мегардад ва аз ин чор ҷангувар яктоаш рақиби навбатии чемпион Ислам Махачев шуда метавонад. худи Гейҷи боварӣ дорад ки пеш аз ҳама ӯ рақиби навбатии Ислам Махачев мешавад. вақте ки муҳорибаи Чарлз Оливера ва Арман Царукянро эълон карданд, ман боварӣ доштам ки ба ман муҳориба зидди Махачев медиҳанд, чунки дигар ягон касе набуд ки бо ӯ муҳориба гузаронад. ҳамчунин худи Ислам навишт ки бо ман ҷангидан мехоҳад, лекин ман намедонам ки баъд чӣ гап шуд. фикр мекунам ки ӯ осеб гирифт ва то моҳи июл баромад карда наметавонад. ман боварӣ доштам ки муҳорибаи гузаштаи ман зидди Дастин Порие муҳорибаи довталабӣ буд. ҳамон муҳориба аз муҳорибаи Арман ва Оливера ҳамчун муҳорибаи довталабӣ ягон камӣ надошт. акнун вақте ки ҳамаи мо дар як кард меҷангем, ҳар яктаи мо шанс дорем. ман, Холлоуэй, Царукян ва Оливера. лекин ман ният дорам ки ҳамаи онҳоро гузашта дар муҳорибаи навбатии худ бо Махачев вохӯрам, гуфтааст Гейҷи. ва дӯстон, ҳамаи кор ҳамин гуна аст. касе ки аз ин чор ҷангувар ғалабаи дурахшон ба даст биёрад, бо эҳтимоли калон ҳамон рақиби навбатии чемпион Ислам Махачев шуда метавонад. шаби гузашта турнири ACA 169 баргузор гардид, ки дар ин турнир ду иштирокчии гран-при вазни 57 килограмми ACA Азамат Пушуков ва Расул Албасханов вохӯрданд ва ин муҳориба дар сеюм раунд ба анҷом расид. Азамат Пушуков Расулро дар сеюм раунд бо тариқи нокаути техникӣ шикаст дода ба финал баромад ва акнун рақиби ӯ дар финал ғолиби муҳорибаи Аъзам Ғафоров ва Алан Гомеш хоҳад шуд. худи Азамат баъди ғалаба гуфт ки дар финал Аъзам Ғафоровро дидан мехоҳад. хотиррасон мекунем ки Аъзам Ғафоров ва Азамат Пушуков аллакай як маротиба дар октагон вохӯрда буданд ва дар ҳамон муҳориба Аъзам дар дуюм раунд Пушуковро ба нокаути вазнин равон карда буд. акнун Азамат Пушуков ҳам ғолиби гран-при шудан мехоҳад ва ҳам аз Аъзам реванш гирифтан мехоҳад. Пушуков гуфт ки рӯзи 9 феврал ба Москва рафта муҳорибаи Аъзам ва Аланро аз пеш тамошо мекунад ва баъд бо Аъзам муҳорибаи рӯбарӯ мегузаронад. Я и Азаму передаю салам алейкум. Увидимся 9 февраля в Москве на face-to-face. хотиррасон мекунем ки муҳорибаи Аъзам Ғафоров зидди Алан Гомеш рӯзи 9 феврал дар турнири ACA 170 дар шаҳри Москва баргузор мегардад ва мо албатта ки ба Аъзам Ғафоров барор хоҳонем. дар ҳамин ҷо дӯстон, навори мо ба анҷом мерасад. фикру ақидаҳотонро нависед, ҳатман дар канали мо обуна шавед. то боздид, хонободу сарбаланд бошед.